ҳамада салом алайкум дӯстон, Муҳаммад Шарипов ҳастам бо шумо ва имрӯз рубрикаи ҳаёти муҳоҷир. чӣ гунае ки медонем барнома ҳаёти муҳоҷира ва бисёри мардуми мо дар муҳоҷирати маҳз Федератсияи Русия ҳастанд ва мушкили дар уҷа бо интернет бо сайтҳо аст ки бисёре аз сайтҳо мамнӯъ шидагиа дар Федератсияи Русия ва даромадан душворе. Барои ин корро ҳал кардан VPN лозим мешавад ва VPN бисёр астай. Барои iPhone дигар, барои Android дигар, то якташ дар як сайт кор мекунад, то якташ дар як техникаи дигар кор намекунад. Лекин VPN-ро ман дар шумо тавсия метавонам ки ссилкаш дар якум комментария закрепить шудагиа дар тамоми таҷҳизотҳо кор мекунад. новобаста аз оне ки Android, iPhone, ҳатто MacBook, Windows, Android TV ҳам кор мекунад. Албатта ки чизи хуб арзиш дора VPN бепул нест. Дар он шумо ба ссилка ҳамаш фаҳмода шудагиа ки чӣ гуна VPN метавонед дастрас кунед. Як моҳи аввал истифода кунед, агар ки маъқултон нашид, баъдан метавонед давомаш натиҳед. Лекин ҳатман шумода маъқул мешавад. Аз вақте ки якум бор ман тавсия додагиам, хеле муштариҳо то ҳол истифода мебаранд ва бозам давом додагианд. дастрас набудани сайтҳо дар Федератсияи Русия бихоҳед ки озод шин, бидурен як моҳа тафтиш кунед, маъқултон мешавад ҳатман. маъқул ки нашид, давомаш наметиҳед. ссилка дар якум комментария. Лайк моданро фаромӯш накунед ва мо боша оғоз мекунем барномаро. Алло. Салом алайкум. Ва алайкум ассалом ака. Салом алайкум ва раҳматуллоҳ. Хоб, чӣ хеле омодаӣ? Бале омодаем ака, ҳамин телефоном чибаки экран хира ишон деста намедонам. Ана торика видео. Видеод вообще киштагиа? Уиш кинам, чӣ хеш кинам? Ака усш хоҳиши хитай мақсад бихоҳӣ ки дар видео. Усш мегум хоҳиши хитай бихоҳӣ дар видео бошӣ гирёнушка. Нечаваш амҷа гирёнка? ҳаму кунозначок ки камерата биҷақ пахшка гирёнушка. Салом алайкум брома. Бале, ва алайкум ассалом. Я бор дигар. Ҳама хесота? 100% абраҷон, хуш омадӣ ба барнома. Дар барнома ҳузур дорӣ айни замон. Чӣ мушкилӣ дошти худат бародар ва сабаби муроҷиат дар ин барнома чие? як хабари муҳим ва баъдан оғоз мекунем барномаро. Касе нияти сафар ба хонаи Алло дошта боша, беҳтарин иқдомай. Метавонем муроҷиат кунем ба рақамҳои дар рӯи видео буда ширкати Қори Фаррух. ин бародар худаш дар ҳамон минтақа қарор дорад. Чӣ гуна ки момаҷон мега дашном кардагия, лекин аз хонаи Алло дуртар буд. Ман дар хонаи худо набудам. 100 километр ай хонаи худо дур. ин дашном кардагӣ нест дар уҷа ва дуртар буданам баҳона намекунанд. роҳбаландои бо таҷриба доранд ки тамоми ҷойҳоро ба шумо нишон медиҳанд. ҳангоми сайругашт карданда дигар ҷойҳои муқаддаси Макка ва Мадинаро ҳамчунин метавонед ки сайругашт кунед, тамошо кунед, зиёрат карда биёед. коршон бо сифат ва нархҳошон дастрас ай дӯсто. рақамҳо ба ғайр аз дар рӯи видео буда ҳамчунин закрепить шудагиа дар якум комментария дар поёни ссилкаи веб канал. Салом алайкум ба ҳамаи мардум. Мушкили мо ҳамин буд ки ҳамин соли 24 бигем 2024 ҳамин Муҳаммад ТВ мошинхарши чанд бор эълон кард. Ма ҳамун мошинам фурӯш набуд, ният кам фурӯшум. Ана қарздор будам. Баъд ҳамин мошин дар объявлениё буд, не ки ҳамин мушкили шид, ҳамин қарздорӣ да мо фурӯш намондем чанд бор. ин ҳамин ака паспорт надорӣ? Паспорт ака. ира ки гуфт биё бар? Муҳаммад ТВ. Муҳаммад шумо гуфтан қати Абдураҳим гап задем. Вали хай ҳозир қадим гап задем, теш бирав. Аммо зимара гуфт теш бирав. Бурда маъди шамо додана. Ака. Мақсад ки бо пага ки мада проблема нашавада. Хана тех паспорт шадодам. Хайра без наличи гуфтагиан охиран хелне. Китоб хичон. Кичон. Муҳаммад мебина Абдураҳим. ма калита ёфтам. Фанот вақту ина. Мира мошин тадодем рафт. Фанот вақту. Телеграм ай Муҳаммад ТВ да иштирок карди будем. ҳамин мошина мо айми Муҳаммад ТВ биридагӣ будем. 2 солда мо мошин дар дасти ма буд, ба номи ма буд. ҳол не дақинта мошини ма буд. мошина ма аю гирифта будам, бирида будам. Падар ма рӯй мекунам, мерав мегира мебара номи ма да мошина. ният кем фурӯшем, ана 2 бор 3 бор телеграм ай дадидем, мо гуфтем хай номаш Муҳаммад бачаи ба ақлай, ана ҳамин мошин хара биҳам да фурӯшем як пули ки мо қарзумона биканем. Хай договор кем як бор
гум шид димбора договор кем баъд мақсад омад сари мақсад омад гуфт ки майлаш 118 000 сомон метавон не ки як вопас ман гуфтам ҳозир гуфт ҳозир 100 000 гуфтам намешава бишавад ҳамаша бите гуфт ки охир нарасидеса пули сусид хай бурдовад ман гуфтам майлаш ман розӣ шудам гуфтам не ки номрои мошин қатъи метавон ки номрои мошин ҳам расход таги гирифтагием ҳам аз сума яки ту харида натони мошини мара вазбрад ки ма проблема нашавада ма бо далнеши фурӯшумша гуфт гап неста ҳамаш ҳалай ами одамои ма бақватам бисёран ма ҳам любой номер мошин гирифта дидам метад переживат нак вообще ягон хел ма гуфтам гап неста не ки ма мехоҳам ки ами стараса дорам ки номрош қади битумад забонхат метӣ гуфт ки забонхат наметам маро одамо бовар мекунанд мошинои 500 000 сомон наметан ё 500 000 доллара чун ман чӣ хел гапош общин мара доверият мекунам ман гуфтам ки хай кубинам ай одаме ки мошина мебара ҳайво забонхати ӯра гирем вора гуфтам во гуфтанд мо хай забонхат чӣ мекунем баъд ма одами хидмат монда гидам через одами хидмат забонхати ӯра гирифтем копияи паспортша гирифтем мошина транзит кем бачаҳои ҳамун Муҳаммадтеведа одамои Муҳаммадтеведа додем ҳамун одамои Муҳаммадтеведа одам занг мезанад мегӯяд Муҳаммад гуфт ки мошина чия рафта биёрем ман гуфтам бале ана меоем мебарем мошина гуфтам кай меоем ҳозир мо ҳаракат дорем Муҳаммада гуфтем ки биё транзит накунем мегӯяд куниш ҳаме гуфтанад тамом усш ҳала ман сума дода натонистам ма номер мегирам мошинда метам майлаш гап нест ака биёем не гуфт худам намеём шогирдан фаҳмо шогирдот киян ана гуфт ҳаст як ду шогирд ман та занг мезанам шогирдош меоянд хай мошина метем мерава ина як моҳ мегзара соли 2024 буд 3/03/2024 ана имрӯз 14 моҳ уже дроместа мешавам хел ана уже як моҳа договор уже 14 моҳ мешава Муҳаммадтеве нест зангш зем аму як моҳ гузашт хай ба як зоби гуфтем бача моем ам бачаи соҳиби мошини Lexus IS 250 ту фурӯш кардӣ мара гуфт ки не хай амҷа азадош аст голосош аст фаромӯш накам шинохтма занг мезанам ам хе ваъда як гала ваъда гузаронд 7 моҳ айзора илтимосам мурдем ҳаминҷа як ба бародарҷон дар пеши гапат як таваққуф кун як чиро мехостума дақиқ кунам гуфтӣ ки одамош омад гирифтанд мошина яъне ки вақте ки ту мошина даво додӣ бояд сумша медод худаш забонхат надод ва одамо баъди бозӣ яъне ки муайян шид ки мошини тура бридагӣ ҳама одам омадан гирифтанд мошини Муҳаммадтеве бридагии ма мақсад ира ма фурӯхтами мошини ма уже ира ма бридаги до вақт шуда яъне ки нигоҳ ки брат яъне ки мошина ту ай бозии худи Муҳаммадтеве бриди як дуруст бале баъдан ту мошина бо фурӯхти давай бале ӯ ки харид дар телеграма эълон кардӣ фурӯхтиву бачаҳо ки мошин дорам ман фурӯхтиву леки сумша нагирифта будӣ ака ӯ мара гуфт ки ман ҳамин безналӣ чӣ пурсида ман гуфтам биё не мақсад ҳозир ҳаминҷа штобе ки бинандадан фаҳмо шава протсесси кор чӣ гуна рафтагиай яъне ки аввалан мошина ту ай Муҳаммадтеве мебирӣ конкурсда мегирӣ баъдан бо ҳамун мошине ки ту гирифтагӣ бо мехоҳад ки эълон мекунад ки мошин дора бо dabozии дигариш мона ва ту дар эълон меброӣ ва мошинта пешниҳод мекунӣ лекин ӯ мегира бе сум яъне ки қарз дуруст қарз мегира ана далши ҳозир як минут далши мерава баъдан гуфтӣ ки одамош омад мошина гирифтак одамош омад мошина гирифт баъди розигриша гузарондан яъне ки одамои мошинтра аллакай бридагӣ омадан гирифтан ё ки одамои худи ки барои бозида монданаш мошина омадан бурдан хел и мошина одамои шогирдои Муҳаммад оман баран дар як заводи арматур Муҳаммад мебурда медодааст мошина дар ҷои суми арматураш Муҳаммад дом сохтеста хона сохтеста худашта номаълум чӣ дом сохтеста ана мошин
ай Муҳаммад ай мошин мо договор ки Муҳаммад харидаш, Муҳаммад TV харидаш. сумша додакту Ана мақсад сумша надод, насиха харидаш, бепул харидаш. яъне То ки есть қарз. гуфт ки ман як мобад метон сумша. хоб Як мобад ман боварш кам барои сабабое ки ҳами бири дабдемуш сол думо пеш ҳами бири дабдемуш мо фикр кем ки и одами соза хай бегона не хай намо. яъне ки одамош омад мошина гирифт бурдан, мошина омадан гирифтан бурдан, далши омадан мошина бурдан, гуфтам мебарем. Муҳаммад гуфтагиша ҷошта меспорем мошина киҷоида. Муҳаммад худаш далша бурда мошина дар арматурзавод додан, яки ана пули арматура куна гуфт. Ама хе гуфт. хаяку мошина мисол киҷода доданиястай вай проблемаи хичай муҳим он ҳастай ки проблемаи ту ӯ он ҳастай ки пули мошина дата додагӣ нест. Пули мошина дама 118,000 сомона надод Муҳаммад. баъд ҷе 14 мошина. чӣ мега дар ҳамин барои чӣ хотир сума надоданша? Чӣ мега тара? Чӣ ҷавоб метиҳад? ӯ ҳамун фақат ваъда мекуна, ҳамаи ваъдош ягонташ рост нест. Фақат шабу рӯз зангишдан ваъда дурӯғ. Ниятиам пул додан дора надора ман нафаҳмидамшам. Ваъдаи холӣ. Иннави қасам ане ки мехӯра. Лӯбой қасам мехӯра, мега агар ки ман пулта надодам, чизе мехоҳӣ бикун, чӣ мегӯй бигӯ. Инам хеле. Не ки ман ягон гап пас биландаш нагуфтам. Чанд бор гуфтам матра ягон гап пас биланд. Ягон чӣ кардагиам гуфтагиам. Таимаҷ барои чӣ хекеси сума надоси хафаи чӣ? Не гуфт. Ман гуфтам хай тагда не бошад. Чӣ ба сума наметӣ? Чӣ ба ваъда да наместӣ? Чӣ ба ки як моҳа буд. ӯ мошина одамо мегиранд, як сол баъд пулша метан. Уже 7 моҳ гузаштку зиёд. Ҳамин гапа гуфт. Аввалда як моҳа гуфта буд. Кадом одамо яъне ки мегиранд, яъне ки гапиш ки одамо мегиранд ямо мега мо ҳамин мошина гирифтем ва баъди 1 сол сумша метим. Уже алака 1 солам гузашт, дохику 14 моҳ уже сумша надод. Занг мезанем, илтимос мекунем, айоча қорат мекунад. Дар Рамазон инами гузаштада рӯзадор будем, айоча қорат кард. Очаҷон та фалон мекунам, отаҷон фалон мекунам, зан та фалон мекунам. Бача мегум хеле ахорат нафаҳмондум. Чанд бор илтимос шукам нафаҳмид. Хай навози ҳами мегум ки ҳами шав рӯз ҳами дина ахорат кард. Ҳами дина занг зад, ҳамҷа ахорат кард. Уже ҳами намедонам дигаи одам ишораи намедонам чӣ хел. ту дар дохили ватани ё ки дар хориҷ? Ман дар Москваям. Муҳаммад TV дар куҷоае? Муҳаммад TV ҳозир дани момент номаълума дига дар куҷоае. Вақте ки мо маслиҳат кем гап дар Москва буд. ягон ҷо муроҷиат кардӣ дар ин ҷо мақсад ягон мақомот ягон чизо официалӣ? Дар вазорати корҳои дохилӣ полни ҳамун аризара хом айҷа роӣ кам ки имзош мондум хом роиш кам даже печатш мекунад тайёр мегирад кора мебинанд. Дар вкд вазорати корҳои дохилӣ шаҳри Душанбе погиза роиш кардагием, прокуратурада ҳам роӣ кардагием аризара. Обшим бигем ки ҳама тишинай идранда номаълум чӣ гапай. ай Муҳаммад TV гуфтагид ҳоли фаъолият кардест? Ман дурусти гап тамошо намекунам инора. Мақсад корш фаъолият кардест 24 соат эфир мондестай ба ин вақто чӣ ба ки нитол камара кидат кардагиай. Мумкин ки як 10-15 ҳазор одам зиёд бошад и ба камиш. Мақсад уже мада занг мезанам бачо мега акамараням кидат кадай ҳами куҷода ки хай хезем равем. Ман мегум ман ҳам гуфтестам ки ҳами Муҳаммад куҷода хезем равем ай пеш пуломона гирем. Пуломона намета мошини мара возврат кина соғ саломат. Ман ҳар як деталаш қати проверка кунам мошинама бигирам аз сари нав фурӯхта қарзома битам. Ай залатек карана ози қарз дорам 350,000 дар рафтестай процент кор мекунам ку. Ана ай пиштем Муҳаммад TV қарздор шидам. Хай ай ба дигар намедонам шарм мекунем ки биброем дар YouTube бигем ки бародарам мода пул ҷамъ кунем ки ай қарздор шидем ай залатек карана. Ман ҳайрон шудам чӣ хел ки ами навози ҳами ҷамъ маҷбур шуда бироместем ки ами одам мардумо фаҳманд донанд мора фаҳма бирора мошини мора бита 4 тарафаш раҳ ё 6 тарафаш раҳ бирав мардума хе фреб накуна. Ай оча ақорат мекунӣ
мардуматра одамои дигар чӣ мегӯянд мемонанд та имрӯз пага дар қапи ҳаму дуғалта сарша мегиранд ба и гапош ай оча ахорат мекунад чандин нафарора ай оча ахорат кема дар занг зад гуфт ака мара ҳамин хекадагиам ахорат ка ай оча ай зан ахорат мека беҳад бача бигем бетарбия буда ба фикрам ки шогирди лангулия чиям ҷавоб гуфтанд акора ҷавоб гуфтанд акор худо худаш медона и шогирди лангулия шогирди кия бояд ки мо я миллатем як ман бовар мекунӣ як ҷо рафтам кор рафтам ҳаракат кам як кор дам гашт гуфт гӯшка гуфт ман гуфтам ки мо мақсад одамем моро бовар ки урус ба гуфт гӯшка ҳами тоҷики ман фаҳмидам мегӯяд тоҷикам тоҷик узбек ду миллат ҳами ишиша фреб кадестай ишиша киштестай урус ҳам хе гашт мара гуфт ман гуфтам хай бо ҳаракат кам ки қатъиян мо пиши азӣ гирифтам корма буд кам корма лекин хай бин ки моро да ҳама ҷо уже мешиносанд ки мо якдигара чӣ кор кардистем бовар ки кори беҳад кори чи ту марҳамат ту честна бозӣ ки боедод ки бурд ягон кас туда ягон гап чи не ки ҳама хекадан бигири одамхӣ мешава ту масалан ози айдан меравӣ ман биброи ба оча ахорат куниёд ту мегӯӣ ман бузбалаем ман зурум чи ма тура бузбалая гуфтам ма тура мемонам та маҷбурам ки як сангар ма тура бигирам ҳамин чашмишда лаға када бизанам дигар илоҷ нест уже да нервиём овардагиаи ман ай пишти одам пири як сол хол кардагӣ нестам не ки одамои броман мара бо дилтӣ кадан гуфтанд ки бест бародар аида хуб шабо худо насиб мекунад як рӯз не рӯз не ки ози тезтар касалиш чӣ мешавад ма диатор қарибия беса аздари қарибия ки мазам грех ай фигра ҳамин мара да тавстепина кардем чӣ гуфт гапша гирифтем не нагуфтем имрӯз ахорат ай оча ай зан ай дигар намедонам ай падар дар семияи шахс чӣ леззат мекунӣ чӣ корат кардагиан хонагӯямо мо қайти гап задем нормална как мардаки мардак бори мужик бори гап зем мо қайти ягон занак ягон дихта гап назадем ки бовар ки рафтани дигар ман гап нест последний одам охи медонам хеле одамоеро ки гунаҳгоранд ва бо дар болои гуноҳшон бо чунин дашному чунин чӣ кардан хеле аз таҷрибаҳои худмон медонем мақсад ҳастанд хеле дар ҷоло бале мошинат чӣ марка буд мошинат Lexus IS 50 солиш 2009 ман ёдам хай унаидум чӣ хел чӣ мекард ман ёдам мошин бридагиям якта BMW ки ушам ам Москва авитода фурӯш рамон ушам дами авито мондум одамои ҳами буромад ушам ҳами одамои ҳами харидан гуфтам ки хай мақсад майра арзона метим 1 миллион чанд дам хай исуси бурдан ҳила кардан баъд ахира фаҳмидам ки 20,000 дар даст дам ки бо гуфтам ҳамун Муҳаммад Тевера надодам шам дар 600,000 хай майра бо нашмо дар 700 гуфт ки ҳами плана гуфти ҳамун одам омади история мошин заниматься мекунем ҳамун сума ҳамун мета ҳамун бачаам хе гап зад бача пуле буда а бача гуфтам бо да ҳами Муҳаммад Теве фурӯхтам шуд дига хай гуфт ки бигеншад бо яке айла озиш нагарда мақсад арзон ҳамиди мерафт мурдаш да миллион рафт арзон рафт хайна димшам да ҳами рафт бовар ки хай мо ба медиам будем ки халқи арзон наметем бовар ки ман оз кор кардисам кам қарзо макандисам не ки Россияра қин кардагиан бовар ки наметонам ки то қарза меканам 400-500,000 мешава процент худеста ҳар рӯзи 1000 сум ба фирм дар уже процентош рафт золотая корона уже аз жёстки рафтеста қапидагия бале қарз чизи безебар як амира як чикнем гуфтем я видео брем гап занем ҳамин марда хуб я ақл мекунад манра пешаки гуфтам ки маҷбур мешам видео кунам ту ма бо ҳақорат накунӣ бо яки
ки то худат ваъда додӣ ки чӣ мехоҳӣ бикӣ агар ки ман туда мошинта надодам сумта надодам не ки ман ҳами 18 кам 7 моҳ 10 моҳ надод ман маҷбур шудам через Рамазон Холиқов видео кам хест занг зад гуфт ки ман ваяни фалон кардем ура мақсад заншане қурат кард ва ма ура нагуфтум ки ай ман хафа нашавад последний время бад нага ки братишкаи акай додари ай пишти ту мара сол намад ина видео ки зана қурат кард гуфтум бар ура нагуфтум хабараш надодам яки сара сакам ки амиҷа проблема мақсад дабайни мо ҳал шавад нашидам ёдам гӯш накард маҷбур шудем ки болои экран маҷбур шудем ки видео хаста бо блогеро мегӯяд я видео ки рӯи ки мо мемонем ки Муҳаммад ТВ тамошо кардеста боши видеора бо хеле фикри бо даштом кардан дигар чира накунӣ ки ман махсус барнома дорум антидаҷол мақсад давоҷа хуш накунихта бо чунки давоҷа ҳар ҳафта ба дига баромадан мегирӣ барои ҳами хуш накунихта и барномаи ҳаёти муҳоҷир барномаи озода чӣ гунае ки и бародар биромад дар бораи ту гап зад та метавонӣ бирои дар бораи гап занӣ и як плашаткае ҳастае ки хоҳишманд мебурояд чӣ масъалае ки мефора ба зидди касе ки мефораш гап мезанад албатта ки якчанд мавзӯъҳои мамнӯъ ҳастае ба ғарз аз он мавзӯъҳои мамнӯъ дигашта озодаи барнома мебуроянд гап мезананд чӣ гуна гуфтам трам агар ки ба зидди гапҳои норозӣ бошӣ метавонӣ бибурӯи бо ҳави тараф хитал мугӯй трам қабул мекунем ба мисли бародар имкониятат метиҳем то ин ки гапзанӣ фикри хита баён кунӣ барои ҳам хотир таҳқир ихе чизо барои фоидаи худат мегӯм нисбати ма кардани ту дар кор нест не ки ӯшта дасти хита ихтиёр да хита як чӣ кор мекунӣ намекунӣ но ҳама корумда ман хеле феъл дорам пешакӣ мегӯм ки кадом кор кори хубай кадом кор не барои худат албатта бале бироя конкретно бироя надора бироя ами мошина возврат кунад соҳ саломат мошини маро ки фурӯхти гиҷо кардем масалан бар бигӯ мада бите бо қарзи мақсад ки уже ман плити шидам плити мада дар кор нест мошини мара бите ман барои мошина бридан айхидат ман ахели 100,000 ахели пулат дабил бозиёти задагим бозии Муҳаммад ТВ билет харидагим 100,000 200,000 ахели 700,000 ман билет харидагим даже мошини дигаре ки ами бридагидим то у мошина бо бойдадагидим 1 миллион ки ба ура бридам не ки ман 700,000 фурӯхтамаш бигем 300,000 залал кам амира оз ман савол доданӣ будам таки ти хечхес ҳафпаде нишист ки тамошин аяк одам бридагӣ хай да миллион ки билет бихарӣ баъд албатта ки яташ мезана охи авачаи қадари хеле чизи бад нашав вай ба ин дараҷаро азарт нибад не мо хамира уже амиҷа ҳавас кард риск кардем амиё намебромадан беҳтар буд барои ҳамаи мардуми ами тоҷик барое ки хуб нашид беҳад мо бояд пеш бирем мо ақиб мебаранд ин корро мо бояд мисол пула ҷамъ кунем бирем зам бигирем ё замин бигирем ки хона кунем ин мо ақиб мерем як ҷамъията зал ин лотарея браҷон лотарея ва бисёр одамо хитоқане бисёр одамо ҳами хел рафтор доранд ки ҳамчун як зараб қабул мекунанд ман хидмам розыгриш кардагим ба хубӣ ба асари баланд тақсим кардагим призома ягон мушкили шидагӣ нест мақсад дар бораи лотарея ма чӣ гуфтанем лотарея ин чизе ҳастае ки ҳам ту мегирӣ медонӣ ки мумкинае ки набирӣ просто барои як санҷидани чихе бугум удачаи худат бо барораи худат мисол яке мезана ё ки намезана масалан ҳамин хел ин хеле ки шитобе ки ти 1 миллион да билет бихарӣ ба хотири ба умеди ки ҳамаи ҳамун билетҳоро ман бихарам да бурд кунам и фикри хуб нест барои чӣ барои ҳатто агар ина нигоҳ кун ки оз ма мисол як чиро мегум та дар умум математически мисол агар ҳисоб кунем ҳатто агар тамоми билетҳои як розыгриша бихарӣ ту дар охирон бой метӣ яъне ки чӣ хел мисол мегирем розыгриш кун мемонад 4 та например да барои ҳисобмон осон шава 4 ашё дар бозӣ ва 100 дона билет дар рафти фурӯхтани ҳамун 100 дона билет аз суми умумии 4 ашёе ки дар бозӣ мондагиае суми билетҳо зиёдтар мешавад
این همه معلومه برای چی خاطر که خیر او هم یگان جای این ماشینیکی یا که دروغیش نیست و زیاد میمونه این رنگی سودا بیزنس های تو اینکه اگر که بلیت نرخ بلیط و نرخ پریزو برابر باشه پس هدف چیه یعنی که او بلاگر در چی در کارایی که چنین بازی را آغاز کنه البته که باید که در خودش بمونه یگان چی و اگه کی چند قدر میمونه از انصافش وابستگی داره یا خیلیش مثال 10 برابر میمونه یا خیلیش 1 برابر یا خیلیش 10-20% مثال همش انصاف وابستگی داره از همین خاطر میگم که اگر که به همین درجه را ازار نباشه که بگویی که مثال ما تمام بلیط های هم چند تا هست همش میخرم تا اینکه پریزاش همش ببرم در آخر بایمیتی از جهت نرخ پریزا و نرخ بلیطو برام خاطر لاتاری این چیزی هست که مثال در کوچه هست لاتاری سپورلاتو و دیگرش وقتی که میخری چند تا میخری میلیون دانه میخری کو یک دونه میگیری بانو که معنی تازه میکنی زد نزد میره با میست یک چیزی که پولی که یا مروجنش میخری این نمی خیلی قبول کنین مثال در عموم اگر بگیریم این در دین ما جایز نیست این شک همه میدونه چیزی که علاقه ایون است ما فکر میکنیم که حجت با بیان نیست برای می قیدش نمیکنم اساسا ایش همه در معلومه که در دین ما جایز نیست لیکن اگر که تو با مثل دیگر چیزهایی که جایز نیست ما هممون میکنیم همه در معلومه همشون قبول کردی اگر و مثل یک موسیقی عادی که جایز نیست هممون گوش میکنیم همه در معلومه که ما چنین مسلمانی هستیم که هست چیزایی که جایز نیست لیکن میکنیمشون اگه جای پوشیدش نیست خونه همه تون موسیقی هست اگه جای پوشیدش نیست و مثل همین هم اگر کردنم اوخی 1 میلیون نخریم بلیط اوخی بله ای پس پین ایرش 8 سال 7 سال بازی که می دایم دوامی همی کروشده یک برو نمیکنی که او یک برو بخری بای میتی نمال ممکن مامی تو شاید زیق میشه بای خیلیش ممکن که آهش برو تو می کلونه که مایده ایرا راست خود که بریدیم پامی چیزم او مایده هم سوختی برای همین محمد اگر مرده باشه برای هم حل کنه نه باشه اگر خیلی مقصد چکر کنیم که در آخر مقصد از زمین حکومت جمهوری تاجیکستان یک خواهش کنیم که یا که از پرزیدنت هم خواهش کنیم که خیلی به دست همین قلبو غلط دیم و خیافت بودیم نگاه که اگر زایولینی کردگی تا مقصد نادیده بگیرن بعدا میتونی مراجعت کنی حالا زایولینی کردگی هستی نتیجه شکو نگاه که اگر نادیده کی بگیرن بعدا مجبور میشه که با بالاتر عرض کنی بله ما هم زیانی را نتیجهش نمجدر دارم باید کیه بینم شد تفتیش شد یکی ما حیران میشم که ای کار بود میشه خیل خودش سال 2025 بود میشه چشم میدرویه انا که این محمد دوان دم خیلی کارم خیلی کرد کهنهش کرد 25 کهنه 26 کهنه بعد کار مشکل میشه ایره ما مقصد پراسیسوش رو уже постепенно نه فهمیدستم که مثلا کاری خوب نکردیم ما ایرا ماشینا ترانزیت کم دادیو دادیم حرکت کم ما یک دو آدم دیگر پرسیدم با سواد دادم با عقل بدن گفت ما کی دوداری شما خیلی خوندگین مکتبای عالی معلومات عالی ما مکتب میونه خوندم باشم تو 11 ما همین آدم ماشینا میفروشم این آدم چه خیلی دایریت میونه من می آدم خودش 50% دایریت میکنه که همین آدم شما میکنه ممکن مرا کیدت کنه همون آدمای با فهم خیلی دو نفر پرسیدم گفتن که یه آدم اصلا نامی بزرگ نخواه کیدت کنه این خطاگی کلانه باردارا نگاه نکنین نامی آدم نگاه نکنین چی میگه نگاه نکنین چی میپوشه در همین سخن هم جواب میگم که لوبای کسب بروی اگر گپ زنه آدمی که خیلی میبروی ریش موندگی دستش در تسبیح جلک پوشیدگی السلام علیکم و رحمت الله و برکاته میگه بو در بالای این میتونه که در حج باشه فریبت میکنه ما این کار دیدیم مومجان یک چند کرته حاجی در خانه خدا او مرده که گفت در دهن پدرت فلان کنم یک چند کرته حاجی برای هم خاطر برادر و التماس نگاه نکنین آدم او بنام قوریه بنام حاجیه نگاه نکنین چون این چیزها را این چیزهایی هسته که ماشینیکا
барои хок пошидан дар чашми шумо истифода мекунанд. Ҳамин намуд характери шуморо медонанд. Ин овози бародар гуфт ки ба хотири номаш ман фикр кардам фалон беҳмадон. Охир браҷон номи ӯро ӯ интихоб накарда. Вақти таваллуд шид, падараш мондак. Ва худаш интихоб накарда. Ва ё ин ки бисёр одамои мо чӣ мега? Бародар мо тоҷикем, мусалмонем, бояд ки я фалон беҳмадон. Бародарҷон, ай киҷо ту медонӣ ки вай мусалмон ай? Ба хотири оне ки тоҷик ай? Не, ин далел нест. Дар байни тоҷико ҳастай атеист. Бадтаринаш оне ҳастай ки ба номусалмони атеист мо дорем. Яъне ки дар байни мардум худша мусалмон муаррифӣ мекунанд. То ин ки ҳурматш кунанд, то ин ки уважаш кунанд, то ин ки медона ки дигар агар атеист боша ё ки ягон чи дигар боша мардум хуб қабулш намекунанд, ҳамин хи гуна худша нишон медиҳад ки мусалмон ай. Лекин дар асл аз даҷҷол бадтар ай. Ҳама ира агар дар ягон ҷои дигар нада бошен, дар ҳамин канали ма дар рубрикаи антидаҷҷол тамошо мекунед, мебинед чӣ коро мекунанд одамо. Одамои ба ном мусалмон, одамое ки ба алҳамдулиллоҳ суханашон оғоз мекунанд. ҳа бачат алоқаи ҷинсӣ кардестай бо телефон бо духтар, ба Аллоҳ қасам мехӯрад ки сабтат намекунам. Ба модараш қасам мехӯрад ки сабтат намекунам, биё чиста нишон бутема. Чӣ хел тасаввур мекунӣ ира? Чӣ хел одам мусалмон ай ки дар ҳамун вақт Аллоҳ ба ёдаш задан як тараф беста номша истифода мебарад дар оне ки духтар чизша нишон бутия. Баъд ту мегӯӣ ки ман вайро бовар кардам ба хотире ки номаш хеле ай. Эҳтиёт кунем бародар. Хайш як примерам иш як амун хел чикам фикр кам ки тоҷика гуфти гапои худат мо як ҳамзабонем ягон немус дар даврият накардем ку як тоҷик дар даврият тоҷик ман дига намедонам чӣ бигӯм дар хел одамо ҳами едини ҳами дига намедонам ира ҳами адресша биёва едини бирем ай пеш бигирем бадиста бари мошина дадис ки додаге бигирам бута ими харроҳ дорай дига ман намедонам ки ман дорам мошина ман ёвам бигирам мақсад пулаш ай худаш бута мошина чӣ хел лавз кем чӣ хел маслиҳат кем мо чӣ хеле маслиҳат кем агар я ҳарф дурӯғ гуфта бошам уна худаш бо бирӯя гап зана дар публика дар ҷой набоша гуфт ки ҳамид натонистам возврат мекунам не ки хай ахир омади натонисти чӣ ба хапи чӣ ба ки наме биброи ки бача ман ҳози пул таметам ё ки ҳози мошин таметам мошина возврат куна қарздори ай мардум ма согласна мара бите мошина ты қарзи мардумам те ма яго гапу намегӯм ма мошина детал проверка кунам рӯй мекунам даже бо расхо мекунам ки амра суметам ки хушруб проверка кунам ки ҳамун бошад чӣ бошад ма бо як бигем бо ланҷирош бо алиш каги набоша ё ки придаги я мошинага пасиплета ё краска каги ма мошина код дора мотор да кузов да ҳама ҷода код аст махсус мотор да бо проверка кунем ҳама тарафа бридаги нест я онҷо мақсад бо исӯш надидам ки мошина возможност запчаст кардаги бошам дига намефаҳмӣ ки ҳаракат кунӣ мошинта бигирӣ бо запчастора бо гуза ҷамъ кунам гаки бо ҷамъш кунӣ дига яка байнда намо хел дилам намерава ки барои ҳамун жет хавотирам мехоҳам мошина бурора бита барои ки сум надора бисёри мардума фребка ё ки ягон кас вая фребкаи сумоша гирифта сум надора ҳаққи мардума бита ман ҳамчун инсон ҳамчун одам мегӯм ки ман ҳамин гуфтаистам бироя бага ки якай додари мошинта имрӯз метам пага метам биброра бита тамом проблема ҳал аюам ай ман биркава қарзои дигашна қати дигаи одамош расчёт кунам пулаш ай худаш ҳамин мара ҳами ҷаи дар ҳафт моҳ ба зора мара 10,000 сомон гузарондаг як бин одама ки ман фикр кардам ки ҳамааш сумо мегузаронад 10,000 сомон гузаронда 108,000 шумо монда мақсад ман як ҳарф дурӯғ намегӯм биброя 108,000 сомон ё бита биброя ё мошина вақте ки мошина ду 10,000 сомонат ай ман напирса ба хотири чӣ ҳамин номерои мошине ки ман расход карда гирифтаги буд 7,000 сомон зиёд рафтаги буд плюс минус иш шаврӯза қимат шид ман ро мегирам бо ис номер ҳам 10,000 сомон додагида ба ҳамин 10 моҳ 12 моҳ ки кора кади препди ҳамуда расчёт мекунем мошини мара мети тамом ман дига намедонам подруг вариант нест подругому 10,000 сомон ҳама 10,000 сомон додай
уже دیگه بخشیده میشوه از طرف خودی محمد تیوی تمام ماشین مرا возврат میکنه من کارش ندارم 4 طرفش 6 طرفش راه بله خب برادر جان در گپ مردکی نه این هم خواهش خیلی دفعه گذشته نشید مگر من با یکم ویدیو ابرشینی ما بالاتر میکنیدم اگریم محترم با محترم رستم مالی خیلی مقصد که کار حل شوه اکمال همین مسئله کمتر کارو هسته سیستم میگم نرم اگر برم ما میرم به تمام جو داوداوش میکنم شل رحمان دستگیری میکنم کارم میبینیم که همین آدم ای پای شوانه خیلی زنگش میزنم وایو میگیره ای تلفن تو شما ما زنگش میزنیم مورا نمیگیره ما 3-4 نمبر خیلی علیش کم میگیره راست زاکی را میکنم زنگ میزنم زورا میکنم میگم التماس کردم که من قرض رفتم بته خب به تمام فیلخش قدی حالتش قدی رولش قدی زوراش کم نشی نمیفهمم خیلی شوش برام ویدیوش برام گفتن که наркоманщик ягиай возможность капош ба забонш ё ки чӣ ба ақлиш туғри нагирад дигар ира мушкила бовар кардам хай возможность ёдам бизана ягон чи ки бикаша ягон чи дигар ҳамун шаврузда мора ҳақорат кунад ё ки мора фреб кард вақти мо гиридам мумкин ки ақл гонашида бошад хай ақл сабаҷо биёра як инсон бори ақорат даштномое ки мекунад барояш бахшиш узра бароя бита чизи мора мо ин мегем ки бароя бахшиш бабр мошин унокти тамом браки дигар дил мо нарафти бовар ки корот хел мардума бисёри бад фреб каги надори дигар пул бабр пули мора бите муҳаммад тебе номи аст муҳаммад қи ин чанд дора ира шинохтан ё фаҳмидан қина халқ ира шира намешноси номаш муҳаммад шифои муҳаммад буқӣ копия паспорт ҳама ҷо бачаҳо мебаранд кайна копия паспорт моран фреб кард шумо мебинем номаш дигар хел як бача гара мошинша гирифта 350 лексус сафедам хел ваям навишта ки забонхат дода ами худаш муҳаммад каримов и чанд паспорт боша и ду паспорт мешава мақсад ина паспорт якмаш ма талма копияш аст айман таваллудш 1991 ба фикрам навиштаги амудар муҳаммад шифои муҳаммад боқӣ уже ма фикр мекунам дарк мекунам ки якта паспорт дорам дигар паспорт агар копияш буброя бинам ду паспорт ина ду паспорта одам ду нома одам хай номи семуш ки дар соцсетиҳои и муҳаммад тв ина ҳисоб кунем ки лубохе мардума таомета фремекна ягон кас ҳеч намегам ина ма ҳам арза каги мумкин ки я мушид ё ки ма я вақтга ҳаракат кам аризара супоридам ки ариза нарасида буда уҷа ҳамун электрони чиёшон вайрон шида буда ина дафъа зам ҳаракат кам пони супоридам то вазорат корҳои дохили ҳамаша рӯи кам хом ҳамахе рӯи кам ки печат мекуна мақсад пай кор мешавад не ки ҳар рӯз мепурсем занг мезанем хали ответ фақат мегӯяд дар тафтиш анаки ждат дорем тамом ҳамун хулосаямро бигирем бо даниши мисол ами як моҳига ним моҳига дастш мекуниш ҳаракатша мебинем бо намёзи кор даем ма бекор шам бо мерам аризаи дима тайёр мекунам и аризаи дим бояд ба ами муҳтарам ҷаноби олӣ шавад ами дига ҳамун тараф рӯиш мекунем соцсетиёшта ҳамашта баъд видео обращение ҳама чи ба муҳтарам ҷаноби олӣ мекунем ҳаракат мекунем ки ами одама ба доди мо мардум бираса муҳтарам ҷаноби олӣ ами одама баран уҳдадор кунанд вазифадор кунанд ами бирора моликияти мардума бита хона гирифтӣ баргардонад мошин гирифтӣ баргардон чизе гирифтӣ натонистӣ хай ҳо ина ҳама мардумам бечора чикор кунанд дига тара мефаҳманд тинивора моликияти шахса баргар кор мекунӣ бара бозбозӣ мекунӣ чӣ кор мекунӣ кор надон арҳамат бибро гап занед маслиҳат мекунем ё конкрет одамвори мора бите мошинмона бите бовар ки пулит то ҳамиҷара сер шидам ай пулит то ҳамиҷара сер шидам муҳаммад хай бародаро инам хеле ягон одами дигар боша мошини мара возврат ки бале одамои дигар боша ягон муроҷиатҳои дигар дошта бошанд дар умум
ва як чиз дига бародаро, ҳар як одаме ки мепурсад дар комментария вақтҳои охир бисёр мепурсанд, ман нигоҳ мекунам вақти видео баровардан номерои мара номер не бародаро телеграм қати ман суҳбат мекунем, бародар телеграм қати суҳбат кардасем қатиш телеграма дар описанияи видеоҳои ман любое видеои ман дар описанияи видеоро як бор бинин, таги видео дар описания мешавад. аз аввали блогерӣ то имрӯза дар ҳамҷа ҳаст телеграми ман барои ман қати алоқа кардан мушкил нест, бубурен гап занен дар ҳамҷа чақчақ мекунем. хоб бародарҷон ҷамъбастиш мекунем, хай видеомонам ним соат зиёд шид, фикр мекунам ҳама чизои гуфтагита гуфтӣ. ана насиб боша ҳамин рӯз спед кунам мебаромш. Абнестан иншалло ки мо ждат мекунем Муҳаммад Шифора. Меброям мардак бори мардак мешавад, айми роҳҳои бад мегардад. Меброям моро мета. хоб бародарҷон гап нест. мо ҳам умедвор мешем. часпидести брат. часпидагӣ брат намефаҳмам. часпидагӣ ба дохир он гап чӣ гуфтӣ? часпидест иншалло ки хай связам мумкин ки ай раҳ бегум ки буброяк ҳамчи одам ори масъаларо бина ҳал кна мошинмона вазсират кна хай кира фуреб гуфта бироен мардакум ҳамин хел ба ҳамин сайтҳои акай эсем шарипов ҳамакаса муроҷиат кунем хай мо бигирем молу ашёҳои додагимона мошинаи хона бигирем шуна ҳамин бача бар вазрат кна битамуна плоша дига дар кор нест. Мо фаҳмидем хай ягон мушкили дор ягон сабаб бошид хай хешид ки ту мора дроғ гуфтӣ ё ки дроғгӯ биромадӣ. Марҳам бибро мотра ина волия додем туда чи бахшиш туда озодӣ биро ҳал ки кора. Мо ина туда ғараз намегирем. Биро кора ҳал ки. Мотра то вақта ҳурмат мекунем, иззат мекунем, ака мефтем, ай мо майда будӣ. Билет мехаридем сарат самекем ки хаяр мебрем ки бридем имрӯз харидори мошин худат бидай ина бо худат хиёнат дори. Илтимос бибро ҳалш ки ма уже пай кор мешам, камтар кор дорам. хоб бародар панот ба Аллоҳ. Панот ба Аллоҳ, Аллоҳ нигаҳбон боша. Зинда бошед, саломат бошед. Раҳмат калом. Инам хеле бародаро кору гап фикротон дар комментария бинависен, лайк мондана барои дастгирии барномаҳо фаромӯш накунен. дар рӯи экранатон баромадагии ссилкаи веб канал бидуроен тамошо кунед. дар оҷа бамбезни видеои мешавад ки ман дар ютуб канал намекунам ба мисли оне ки охир он видео рафтестай таҳлили бозпурсӣ чӣ гуна ҷинояткор ҳаракат мекунад, муфаттиша фреб кунад, чӣ гуна муфаттиш ҳаракат мекунад, ҷинояткора бихапад, дурӯғашро ошкор кунад. дар умум ҷолиб барномаҳо мешавад. дар ин пара боша дигар видеоҳо маҳз аз ҳамин рубрикаи ҳаёти муҳоҷир. ҳамада хайр то видеоҳои оянда.